дар қисми шимолии Тайван дар як маркази хизматрасониҳои техникӣ воситаҳои нақлиёт сӯхтори шадид ба амал омад. Ба ҷои ҳодиса кормандони хадамоти оташнишонӣ ҳозир шуда, кормандони коргоҳ саривақт ба ҷойҳои бехавф кӯчонида шуданд. Дар хусуси зарардидагони ҳодиса маълумот дода нашудааст. Аз рӯи маълумоти пешакӣ сӯхтор дар амбори коргоҳ сар зада, дар як муддати кӯтоҳ тамоми иншоотро фаро гирифтааст. дар қисми ҷанубии Нигерия бар асари таркиш дар лӯлаи нафтгузар чанд нафар ҷароҳат бардоштанд. ҳодиса дар яке аз минтақаҳои штати Байсела дар қубури нафтгузари ширкати итолиёвӣ Энни рух додааст. ин ҳолат ба қатъ шудани интиқоли 25 000 баррел нафти содиротӣ дар терминали Браса сабаб шудааст. айни замон дар ҷои ҳодиса ниҳодҳои дахлдор фаъолият дошта, маҷрӯҳон ба беморхонаҳо таҳвил дода шудаанд. дар шаҳри сайёҳии Плая дел Кармени, Мексика, бар асари таркиш 2 нафар ба ҳалокат расида, 20 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. бино ба иттилоӣ расида, таркиш дар пайи ихроҷи газ дар ошхонаи яке аз тарабхонаҳои минтақаи Солидаридад рух додааст. маҷрӯҳон таҳти назорати кормандони соҳаи тиб қарор доранд. дар миёни захмиён сайёҳон низ ҳастанд. давоми 2 рӯзи даргириҳо дар вилояти Ҳаҷаи Яман наздики 100 сарбози нерӯҳои байналмилалии Эътилофи Араб ба ҳалокат расидаанд. задухурди мусаллаҳона миёни нерӯҳои Эътилоф ва шӯришгарони хусӣ дар қисми ғарбии шаҳри Ҳарат сурат гирифтааст. фавтидагони даргириҳо 80 сарбози судонӣ ва 15 сарбози Арабистони Саудӣ гуфта мешаванд. дар пайи даргириҳо даҳҳо шӯришгар ҳалоку захмӣ низ шудаанд. дар штати Сонораи қисми шимолии Мексика ҷасади 26 нафар бо нишонаҳои марги маҷбурӣ пайдо карда шуд. дар ин бора аз прокуратураи иёлати мазкур хабар доданд. ин ҷасадҳо аз ҷониби кормандони ташкилотҳои ҷамъиятӣ ки ба ҷустуҷӯи шахсони гумшуда машғуланд пайдо карда шудааст. ҷасадҳо аз дохили як иншооти бекорхӯбидаи минтақаи Сюдад Обрегон дарёфт шуданд. шаҳри Сюдад Обрегон дар радабандии 50 хатарноктарин шаҳри ҷаҳон дар соли 2021 ки аз ҷониби созмони ғайриҳукуматии Мексика, шӯрои шаҳрвандии оид ба амнияти ҷамъиятӣ ва адлияи ҷиноӣ тартиб дода шудааст, ҷои дуюмро ишғол мекунад. дар маркази штати Квинсленди, Австралия, бар асари зарбаи раъду барқ даҳҳо сарчорво талаф ёфт. 2 ҳодиса дар минтақаҳои Мориниши ва Блаф ки таи як ҳафта раъду барқ қатъ намегардид, рух дод. ҳамасола бар асари зарбаи раъду барқ дар кишвар садҳо сарчорвои хоҷагидорон талаф меёбанд. хисороти воридгардидаи офати табиӣ садҳо ҳазор долларро ташкил медиҳад. заминларза дар тарқиши Нанкай ки эҳтимол дар 30 соли оянда рух медиҳад, боиси тақрибан 210 миллион тонна партобҳои гуногун аз ҷумла боқимондаҳои хонаҳои харобшударо дар пай хоҳад гузошт. ба гуфтаи як гурӯҳи муҳаққиқони Вазорати ҳифзи муҳити зисти Япония, ин назар ба заминларзаи бузург ки дар соли 2011 дар шарқи ин мамлакат ба амал омада буд, бештар аст. он замон дар пайи ин офати табиӣ беш аз 18 000 нафар ба ҳалокат расида буд. солҳои охир мақомоти Япония сокинони маҳаллиро дар бораи эҳтимоли зилзилаи шадид дар тарқиши Нанкай ки дар ҷанубу шарқи уқёнуси Ором ва қисми марказии ҷазираи Хонсю воқеъ аст, ҳушдор медиҳанд. ба ҳисоби ҳукумати кишвар, заминларза ки эҳтимоли он дар 30 соли оянда беш аз 80% ташкил медиҳад, метавонад боиси марги беш аз 320 000 нафар ва ба маблағи беш аз 2 триллион доллар хисорот расонад. минтақаҳои назди соҳилии музофоти Миндорои ғарбии Филиппинро заминларзаи шадид такон дод. қувваи зилзила мутобиқ ба ҷадвали Рихтер зиёда аз 6 дараҷаро ташкил медод. маркази асосии зилзила дар 110 километраи қисми шимолу ғарбии шаҳри Лубанг дар умқи 29 километр ба қайд гирифта шуд. ҷунбиши қишри заминро сокинони музофоти Батангас ва як қисми ҷазираи Лусон эҳсос карданд. дар бораи зарардидагон ва бархостани сунамӣ маълумот дода нашудааст.